ассалому алайкум, бародарону хоҳарони азиз. имрӯз мехостам каме дар бораи воридшавӣ ба Русия суҳбат кунем, чунки аллакай ҳудуди чанд рӯз ки ба мо қисми зиёд занг мезананд ки чӣ хел ворид шавем ба Русия ва оё сарҳадбонони Русия ҳаққе доранд ки моро ба Русия роҳ надиҳанд аз дигар мамлакатҳо. хусусан ҳозир ҳама тариқи Беларусия омада истоданд. ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки аз тариқи Беларусия барои даромадан ба Русия ба шаҳрвандони Тоҷикистон манъ аст. ки аз Дубай, аз Турсия ё ки аз Душанбе ба Минск меоянд ва аз Минск ба Москав мебиёянд, дар сурати муроҷиат кардан ба хадамоти муҳоҷират ё полис ҳатман боздошт карда шуда делои ҷиноятӣ ҳам метавонанд кушоянд, ё ки дар сарҳад боздошт кунанд делои ҷиноятӣ мекушоянд. чунки мо пеш ҳам медонистем шаҳрвандони Тоҷикистон ба Беларусия ё ки аз Беларусия танҳо ҳаққи омадан бо воситаи поезд аслан самолёт доштанд, вале дар ин вақте ки ҳозир пандемия ҳастааст, аз ин хотир манъ аст. бисёриҳо чанд нафарҳо бо ҳар роҳ даромадан бо роҳҳои пинҳонӣ, ин ихтиёри онҳо. шояд нафарон ин ҷо гӯянд ки мо аллакай омадем ба Москав ё ки ба дигар шаҳрҳо. гап дар сар ин нест, гап дар сар ин аст ки мувофиқи қонун делои ҷиноятӣ мекушоянд ё ки бармегардонанд ба 2000 рубл ҷарима карда ба худи Беларусия бармегардонанд. вазъияти Беларусия ҳозираш ба ҳама маълум аст ки нотинҷ аст ва ҳеҷ кас намедонад ки дар он ҷо чӣ гап мешавад дар оянда. аз ин хотир маблағҳои зиёде дода ба Минск омада аз Туркия ё аз Душанбе ё аз дигар давлатҳо, аз Дубай ман тавсия намедиҳам, чунки ман медонам ки инҷа шояд нафарон мегӯянд ки ин чӣ гап нест, мебиёянд мераванд, вале аллакай худ имрӯз 12 нафар муроҷиат карданд. салому алейкум назир атенҷи мардами ченҷи хуб не як саломат бошед. ҳамин мардума як эфир кардаам барои ҳамон Беларусия кати омадаанд, иҷозат нест. имрӯз 12 нафар мода занг задан дар сарҳад боздоштшон кардем. ба як ҳол халос кардем, ба як чӣ абрат қафо гардонданд Беларусия. навшад делои ҷиноятӣ мекушоданд. 322 не раҳмат, саломат бошед барори кор. хоб саломат бошед. ин як бародар кор мекардааст ҷон. аз ин хотир дар бораи он прикази Путин барои муҳоҷирон ҳоло ягон онҳо гуфтанд ки ҳоло ягон гап хабар нест, ҳуҷҷатҳоро дароз накардан барои 1-2 нафар, гуфтанд ки ҳамин хел гаштан гиред, гӯё ки гуфта бошанд ки ҳоло ба муҳоҷирон кор нагиред. лекин бисёр ҳодисаҳо аллакай шуданд ки муҳоҷирон боздошт мекунанд. хеле қисми зиёдро дар Шербинка боздошт карданд, ҳудуди 10 соат дар берун боздоштанд. мо тамоми шӯъбаҳои полис занг задем, ягон кас тасдиқ накард. ба он ҷо бо мо аз сафорати Қирғизистон дар тамос шуданд ва он нафароне ки занг зада буданд на рақами телефон доданд, аз номери номаълум занг задан кушта буд, на адрес. ба ҳар ҳол кофта ман ёфтам, ба онҳо додам. он кас рафтан фақат қирғизистониҳои худро бароварданд ва хеле ҳаракат карда баъд дигарҳо ҷавоб доданд баъзи шикоятҳои зиёди мо. ва инчунин рӯзҳои наздик ҳам дар метрои Теоплистан дар 7 автобус шаҳрвандонро бурданд ва ҳатто гуфтанд ки боздошт нашуданд ва мо маҷбур шудем ба консулгарӣ муроҷиат кунем ва витсе-консули Тоҷикистон парвези худаш рафт. кор чунин шуд ки ҳатто онҳоро ба шӯъба роҳ надоданд. акнун фикр кунед ки корманди сафорат, дуюм корманди сафоратро ки ба шӯъба роҳ надиҳанд, мардуми оддиро чӣ хел роҳ медиҳанд? ва баъди хеле гап гузор ки агар ки роҳ надиҳед мо ба болотар муроҷиат мекунем ё ки даромада шаҳрвандонро маҷбурӣ гирифта меравем. роҳбари полис баъд ваъда дод ва муддати 1 соат онҳоро ҷавоб дод. ҳудуди 70-80 нафар шаҳрвандони худамон буданд. онҷо бо шаҳрвандони Ӯзбекистон ва Қирғизистон буданд, ҷавоб доданд. лаҳистон ин Полша мегӯяд ҳама пандемия аст. он шаҳрҳо ки дар худи еврозона мегӯянд ба онҳо виза дар кор мешавад ки визаи дарунаша гиред агар визаи кори агар иҷозат диҳанд.
ё ки визаи ҳамон Шенген мегӯянд, ҳамон визаро гиред, ё ки агар ки онҳо як карта поляка мегӯянд, агар забони полякиро ёд гиред, забонро донед, рафта ба сафорати Полша муроҷиат кунед, онҳо карта поляк метиҳанд, бо он роҳ осон аст, ба мисли шаҳрвандии ҳамон лаҳистониҳо мешавад, осонтар аст. Мы здесь говорим о том, что по-русски пишут, что по-русски говорите, о том, что граждане Таджикистана, чтобы лучше они не приехали через Минск, потому что они из Душанбе в Минск летают, или из Дубая, или из Турции, чтобы сюда попасть. Дело в том, что на данный момент запрещено иностранным гражданам пересекать границу Беларуси с Россией. В этом случае либо заведут дело по 322 статье Уголовного кодекса «Незаконный переход границы», что чревато до срока от штрафа, или обратно возвращает, оштрафует. В свое время тоже было запрещено, надо было только самолетом лететь. Или там, в крайнем случае, поездом. А земляные вообще категорически запрещены. Некоторых людей еще до пандемии закрывали, в СИЗО держали по полгода в Смоленской области, там в других местах, где они пересекали. И их выдворяли с пожизненным запретом. Поэтому сейчас на данный момент не советую, потому что если даже вы пройдете нелегально, обращайтесь в органы для получения документов, на вас могут завести уголовное дело. Амнистии никакого нету, не предусматривается в данный момент ничего. Многие неправильно понимают, что вот то, что сейчас, это амнистия. Да? Это амнистия таковой, что если у кого есть, скажем, статус уже регистрации закончился, там, или там в миграционной карте указано там частное, там не работа, а другое, с ним дают патент, можете обратиться, с этим проблем нет. метавонед агар ки амнистия ки ино дар назар доранд баъзе нафарон ин маънои дорад ки иҷозат доданд ки берегистрация мисол гардед акнун аз 15 тамом шудааст ҳозир ягон қонуни нав нест, вале мо ба хадамот муроҷиат кардем, онҳо гуфтанд ки метавонед то 15 декабр гардед, лекин ягон қонун имзо шудагӣ нест дар ҳамон укази 274 ҳолиам на ин тараф аст, на он тарафа. Боз гап дар сари ин ки ин амнистия онҳо дар назар доранд ки шахсоне ки патенташон тамом шуд ё ки дар ҳамон корти мигратсионишон кор неву дигар чиз нависта шудааст, част ё туризм ё ки учёба ё ки ин метавонанд ки патент гиранд, метавонанд муроҷиат кунанд патент гиранд. Ин масъалаи вай нест. дар бобати он ки саволҳо ҳам бисёр шуданд ки бо воситаи қирғизистон аз тоҷикистон нафароне омада метавонанд ки вид на жительство дошта бошанд, шаҳрвандии Русия дошта бошанд ё ки РВП. Бо РВП-рам баъзе мекушанд, но бо вид на жительство мекушанд. Аз ин тараф ба Қирғизистон рафтанд, ин аллакай иҷозатномаи худи Қирғизистон дар кор. Шояд ки аз ин ҷо билет фурӯшанд, дар он ҷо намонанд даромада. масъалаи дигаре ки бисёр ба ман муроҷиат мекунанд, ин масъалаи чипта, билет. эҳтиромона аз шумо хоҳиш мекунам ки ман бо чипта, бо билет, бо ин сару кор надорам аслан. Ва ин через кунем, ин кунем, ман ба ин корҳо сару кор надорам ва чунин гуфтаниам ки ҳозир дар Русия кор бисёр аст. метавонед ки 1-2 моҳ дигар тоқат кунед ки роҳ кушода шавад, агар иншоалло ба ватан баргардед арзонтар. Он пуле ки шумо медиҳед болои он 36 ҳазоре ки бо 15-20 то 50 ҳазор дига зиёдтӣ метиҳед, она ба ҳамон хонаводатон мефиристед, беҳтар аст ки чанд моҳ дигар зиндагӣ кунанд. ҳамон Тоҷикистон дар ҷой аст, ягон ҷо наметавонад. баъзе нафарон ҳам мегӯянд ки ин пули ман аст, кори шумо чи марҳамат, ягон вай надорад, кори шумо аст, кори шумо бале. лекин худ як фикр кунед ки вақте ки шумо аз болои ин маблағҳои чиптаҳо ин қадар пул медиҳед, дигар мардум чӣ кор кунанд? Мардуме ки шароит надоранд, он мардум чӣ кор кунанд? бовар кунед 2-3 рейс наравед, нархи самолёт чиптаҳо поён мефарояд. бовар кунед, як ҳафта наравед, як ҳафта бестед, ҷанҷол накунед, наравед, ҳама мешавад, ягон мушкилӣ нест. ҳоло он ки мушкилие ки вақте ки шуморо мефиристанд, аз вақте ки сафорат ҷиқ мезананд, ҳуҷҷат номнавис мекунед, меравед, шуморо як адреси муайян метиҳанд, ба он ҷо меред, ҳамон барои ҳамон вирус анализ месупоред, ташхис мегузаред, оно ки дар муддати ним соат ё 2 соат метиҳанд, ман фикр кунам ки он дурӯғ аст. барои он ки
як ним соат 2 соат اون تشخیص گرفته نمیشه جوابشون. اون که شما سروسیمه که زودتر گیرید روید من خوب راضی، لیکن فکر کنید که اگر شما کسل باشید پیش از همه خیش تبار خود را کسل میکنید. یا اینکه در سمالیات چندین نفر اونو از هر ناحیه ریسپوبلیکا میباشن جمهوری، خود فکر کنید که خیش شما کسل رو خیلی زیاد میکنید. برای همین احتیاط کنید. من میفهمم که از دیگر جای اجازت نمیتین، در دیگر جو 800 900 تومان است، ولی متاسفانه شما رو جای میفرستن که 2400 2700. این از اون شهادت میتید که گویا که در دیگر جو دروغ میتین. این گپ نیست. این گپ از اون است که از اونها ذره کدام یک فایده میگیرد، کدام یک کارگر معینی پول میگیرد، فایده میکنه. این انیق است و از شما خواهش میکنم که تشخیص رو گذارید و از هراسیمه نشوید، جواب انیقش رو گیرید، نه اینکه تستر به تیم راون تستر سراسیمه. چون که اگر کسل باشید پیش از همه خیش تبار خود رو کسل میکنید. بعد دیگران رو در این باره کمی فکر کنید که در تاجیکستان مثال خودی طبابت گران میغلطد به شما. در اینجا سوال های نوشتن حاضی. سلام اکرم پاتین ریکس تماشی 15 دهم فرقت بیگ رجیستراسیا نه رجیستراسیا در کار نیست، همون رفته از سر نو پاتین کنی، یگان مشکلی ندارد. ولی سمیر نویسید چی دارید اکا من ویدارینیم چی خیلی میشه دولت هیچ نمیشه در حرکت کنید که ملیسا بازداشت نکنند. اگر بازداشت هم کنید گوید که من نمیتوانم. Богучамая дачка родилась в России, она гражданка России или нет? Нет, Богучане апельсин нет, ваша дочка не гражданка России. Факт того, что родилась на территории России, это не означает, что она гражданка России. Студия Хайот, такая саул. Камеру суд 5000 штраф карами штраф. Студия Хайот, агар ки ҷарима дуруст бошад, ҳатман супоред, чунки як сол гузарад, супорда намешавад ва роҳи шуморо мебанданд. Инчунин ин ҷарима баланд мешавад. Цветок Востока. Савол доштам связь дадем. Цветок Востока. Ман дар инҷо дар поён дар комментария эмейл менависам, эмейл почта электронима менависам. Дар онҷо рақамотонро нависед, ман бо шумо дар тамос мешавам. Ман дар инҷо менависам, касоне ки хоҳиш доранд метавонанд ки рақамҳояшонро ба ҳамин эмейл фиристанд. Ман занг мезанам. Фақат илтимос дар бораи билет اگر که باشد میتونید مراجعت نکنید، چون که من سر کار ندارم با بلیط. عمران پر صدر سلام شام شد. خدا را شکر. روسان عبدالله و علیکم السلام. سلام. رشت من запрет داشتم که شاید خیلی دکمین رشت غرم شما برای حجت کردنتون به هر حال باید که از سرحد بروید. تا سرحد که شده نشد شما نمیتونید مراجعت کنید، چون که مراجعت کنید که معلوم شد که شما در اینجا از سر نو حساب میکنن. ابوذر ترسنزاده نه، شما 2 سال کشیده باشد نمیتونید. این با آنهای دخالت داره که بعد از فرمانی پرزیدنت روسیه فرمان یکمش برآمدگی اکاتون کرده باید پستته سروجات طلب میگه. Полат Алемдар, картаи шуморо Сбербанк вай кардааст, заблокировать кардааст, статья 115. Пула инҷо гирифтӣ, шумо як договор кунед, як договори шахсӣ бо ягон шаҳрванди Русия, ки он дар договор наистагӣ бошад ки он шуморо кор гирифтааст, ойликтон чунин маблағ додааст. Ёки чанд нафар ва ёки агар пули калон бошад, чанд нафар бо он кас договор کنن، یعنی که شرطنامه بندن و شرطنامه را میبرید، میگوید که این پول همین کارفرما داده است. پولاد علمدار، من پایان در مینویسم الکترونی پشت رقم تلفن تا نویسید، من به شما میفهمونم. سویتوک وستوش نگفتم من تفهمونی که فن نخورم برای رستروشگاه خانه گرفتن. فرقت بیگ رجیستراسیا نمیکنن حاضی تا 15 اما اگر که آدم شناس داشته باشد حجت گذاری کند، البته کنید، زلال ندارد. Богучан спица мой земле говорит, что Рахмат, спасибо. Пайрав Сафаров, ман да поён эмейл менависам, эмейл электроним
ма рақамотро нависед аз ҳамонҷо ман ҳамон дар ҳамон рақамотро худмо занг мезанам бунафша собирова сарҳад кушоданаш номаълум аст ягон кас анӣ гуфта наметавонад шояд ки аз 1 апрел шояд ки аз 1 ноябр ҳоле ки аз дирӯз боз коронавирус дар Москав зиёд шудааст шояд ки боз ҳам сахттар шаванд барои ин ҳатман як чизгаро фаромӯш кардам бемаска нагардед дар нақлиётҳо чунки дар вақти гаштан дар нақлиёт бемаска 5000 ҷарима мекунанд дар оянда ин ба ихроҷкунӣ рафта мерасонад самир салиман дар раёни сариса кор кардам маро маош охир бародар самир 7 моҳ охир ягон одами ҳамин мебахшед хафа нашавед одам калаш кор кунад ҳамин як моҳ ки кор кард амин намешавад через Белоруссия гап дар сари амин аст ки гуфтам ки намешавад у меня есть вид на жительство моя жена может сразу получить вид на жительство или начало патент потом один вид на жительство богучане нет ваша жена не может получить вид на жительство на ваше основании дети могут а вот жена нет жена должен пройти сперва можно сразу почему на патент можно на вид на РВП подавать но там по квоте, если дадут, если нет. Для получения РВП не обязательно год делать патент, хотя некоторые регионы требуют. Музыка, номером, да, куҷонасем. Ман да поён да комментарио мемонам электронни почтама. Ҳамҷа нависед, ман менависам, баъд занг задан мегиред. Ҳабиб Сулаймонов, бале, патентро ҳатман според. Амир Ҳамза Бурак, салом. Акай каримро патента пагар мегирам, кайре то 15 декабра меган, лекин имзо шудаги нест. Кстати, закон следующий, я должен продлить, брат. Вы можете продлить, если официально работаете, вам нужно продлить. Салом, патент под Москвой, Мухаммад Ризо, Мухаммада, патент под Москвой, регистрация до Москвы, залал надорад, ба шарте ки дар вилояти Москва кор кунед. Цветок Востока, Чхел Эмал. Кадом Эмал, я не помню. Бунафша Сабирова, ман электронни почтама, эмейл, электронни почтаро дар назар дорам. Ман менависам дар ҳамон эмейл ягон электронни почта нависед, рақамотро намонед, ман ба шумо занг мезанам. Ёсинҷон, агар сад дошта бошам, қатъи посольство брай. Нет, ин гап хабари дурӯғ аст. Запрет нафароро мемонанд ки патент надоштанд ё ки дута нарушение доштанд дар муддати 1 сол ё 2-3 дар муддати 3 сол онҳоро мемонанд запрет. Як қисми зиёд мемонанд, як қисмашон не. Пайрав Сафаров, бозам мегӯям ки ман почтаи электронима менависам дар ҳамин поёни ҳамин комментариҳо. Дар ҳамон нависед, ман ба шумо ҷавоб медиҳам. Ака мо дар буряти ҳастем, чихел дар чар. Абузар Турсунзода ба сайти сафорат нависед. ТЖ ном насаб сол дар 4 бор патент гирифта ки бо номи алагарда чихел мешавад патент гирифта. ТЖК рӯз шумо агар алиш кардаги бошед, запрет дошта бошед, рӯзанад агар алиш кинед наметавонед. Далер давлат 2015 мака ман метавонам патент карда метавонам. ҳозираш да не то кушода нашавад. 15:00 алакай 5 солда уже кушода шуда не бо барои кушодагиш 1-2 моҳ дар кор ба камиш. Хуршед ҷон ва алейкум ассалом Хуршед. Соз худоро шукр. Сафорат чихел занг занед, рақамоша дар сайто гиред. Оно электронни почта доранд, нависед посольство Республики Таҷикистон ВРФ меброрад. ҳамон дар дроед, силка дар дроед ҳама рақамош ҳастанд. Сафар ака одамои Тоҷикистон омадани запретанд, как понятно запретанд? Патент Москва бошад, регистрация мешавад баша агар Москва Ислом Нур агар патент Москва бошад, регистрация Московская область бояд дар область зиндагӣ кунӣ, не ки кор дар Москва. Хуршед ҷон ака ма регистрация дорам срок тамом шуд. Ҳечи гаштан гиред ҳозир аша. Ҷо дошта бошед регистрация кунед, надошта бошед ҳечи не. Ёсинҷон саломат бошед. Қурбон Юлдош кадро регистрация апрел тамом шуд, патент надорем, хона биред. Қурбон Юлдошев шояд ки монам, шояд ки не, ҳоли дар ин ҳама галагов аст, номаълум аст ки чӣ гап мешавад. Ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед. Самир Самимҷон ака кари ман айвай 17000. Вай аз ман 17000 қази вай аз ноҳияи Масчоҳ аст, номаш Муҳаммад. ин посредник аст ки аст Самир ман нафаҳмидам. Иброҳим Муродов аз Абхазия чихел броем. Абхазия ягон статус надорад.
ягон статус надорад. Барои баромадани шумо бояд ба сафорати Тоҷикистон муроҷиат кунед. Тоҷикистон сафорати Тоҷикистон ба МИДи Русия МИД маслиҳат кунад, як рӯз иҷозат медиҳад. Дар вақте ки самолёт аз Сочи бошад, иҷозат шумо дар Русия агар запрет дошта бошед, иҷозат медиҳад ки таҳти конвой мош автобус кати биёне рост самолёт шинонда фиристад. Забир Анварович, запрет дори ЗАГСтон бефоида, писарча дори граждани РФ боша, метавонӣ ба суд муроҷиат кунӣ, бо тариқи суд запрета снимат кунӣ. Нек барои шумо юрист дар кор ё ки хитон агар ки сафарҳои хитона метавонӣ муроҷиат кунӣ. ТЖ авлоном аввал дошта меваз кардам, мехоҳам ба нои ЗАГС карда метавонам граждан. ТЖК рус агар запрет дошта бошанд, запретшон барояд не наметавонанд. Хуршед Ҷонсон сколько можно официально работать, чтобы подать на гражданство? Тут такой понятия нету. Для того, чтобы подать на гражданство, нужно основание. Это либо брак, если пройдет 3 года брака, либо по программе переселения, либо носитель русского языка. Только вот 3 выхода есть. Астудурам. Ассаламу алейкум. Паспорт мулац будет без паспорт. Не, астудурам без паспорт тоҷики загран гирифта наметавонад. Ҳатман паспорти Тоҷикистон дар кор аст. Атобек Сайфов, ягон документ чӣ мешавад? Атобек Сайфов, шумо аллакай як нарушение нест, шумо аллакай 3 нарушение доред. Метавонанд ки ба муҳлати 10 сол вестона маҳкам кунанд. Николай Иванов, 1 сол шид бе документ патент карда наметавонед. хона вай намешавад, основание намешавад. Муҳаммад Иззат, регистрация просёнчик, агар ки аз 15 марти тараф бошад, ягон проблема нест. Сафар акамо бо чарти рейс Тоҷикистон омадем, запрет мешавад. Сафар агар нарушение надошта бошед, не. Абдурахмон ака иншаллоҳ. Самир Самҷон бригадир аст. Хай ман электронни почтама мемонам, нависед, ман зангш мезанам, гап мезанам. Кия мерзи Қазоқистон даем, Тоҷикистон равем, через Ӯзбекистон. Агар Ӯзбекистон сарҳада кушоя даромада монада буромада метавонед давед. Иброҳим Нуруд, саломат бошем. Ифтихори Аҳмадиён, салом бардори Москва. Ягон ҷои кор аст, мошин кор кардем, ки дар мекунад, стройка дар регистратсия дорам, халос патент надорам. Ин акаем бародаро кадиме ки ҷое ки бе патент гиранд бошад, агар ки регистратсия дори рафта патент кине, кор ҳозир дар Москва бисёр аст. Аз 35-40 ҳазор то 60 ҳазор кор лав задааст. Алик ака патент надорам, регистратсияи кор кардем, равем патент кинем, рафта патент кинед, агар ки маблағ дошта бошед, ҳатман равед. Студия ҳаёт эка саломат бошед. Кулябе, салом алейкум ака. Фура кати мешава омада. Фура агар ки категория Е дошта бошед, ҳамчун шофёр омада метавонед. Не ки дар ҳуҷҷаткунӣ проблема мешавад. Чунки дар он транзит мезананд. Транзит бояд баромада равад. Беларусия не. Меҳриддин Дӯстов ака, ма дар Петербургу Москва омадам, аймои ноябр документ надорам. Не наметиям. Хуршедҷон Абдуллоев ака, баъди соли нав соз мешавад. Шояд сарҳада мумкин моҳи дигар кушоянд. Мумкин 1-2 моҳ ба 3 моҳ. Ин ягон кас гуфта наметавонад. Умарҷон Ҷаборов салом боша. Касе масъул боша, эҳтиёҷ кати Фаридун Фарҳод гуфтаги бачаҳо кор накунед, пулна қасам мехӯрад. Умарҷон Ҷаборов ҳамун рақамҳои ҳамун Фаридун Фарҳода дар ҳамин ҷа навис ва рақамҳои оное ки кор кардан пулша надодан нависи дар ҷа. Ман бо онҳо суҳбат кунам, хай то ҳад имкон ёрдамшон мекунам ки аз ҳамун Фаридуну Фарҳод пула гирифта тиям. Убайдуллои Меҳрубулло ака, регистратсия кӯна хати патент бале мегиред. Агар ки аз ҳамин сола бошад, то 15 март срок гузаштагӣ набошад, метавонед. ТЖ рӯз ака, росте ки штраф дошта бошед, бале запрет мемонад. Леки бисёриҳо 10 тарамдора рафта омада, ин як лотарея аст. Сироҷиддин Боронов ака, Каримҷон барои чӣ шумо бо Иззат Амон якҷоя кор мекунед? Бародар Иззат Амон бо ҳамон кормандони худ дигар ҷо кор мекунад, кори ман дигар ҷо. Ин ягон мушкилие надорад. беҳтараш ин ки фоидааш ба як мисол мардум расад. Шарт нест ки якҷо кор кардан ё ки якҷо шиштан. Модарҷон ака, патент наспурдум, мегӯянд наспурдӣ, дигар наспурдум, регистрияс тамом мешавад, дигар наспурдум. Хакун эҳтиёт кунеду вақт сарҳад кушода шуд, рафта аз сар нав биёед. Қурбон Юлдошев ака, 15 регистрация падид накардем,
частный рози чикор кунем дер нашта Қурбон Юлдошев кадом 15-ама дар назар доред регистрация продление дар кор нест ҳозир частный масин неки патент дар кор бе патент боше агар боз доранд ихроҷ мекунанд Сунатулло салом акам патент як бор практикам дига накардам ман метавонам продлиш кунам не патентет бекор шуд печати фальшиви назан ки статьяи 327 қисми 3 ё 5 дар гарданат борай баъд ё як сол кор мефарманд ё мешиноманд студия ҳаёт ҷои кор ҳаст халлона кай привет ҳаҷим салом ака патент прописка накард як мош штраф дора прописка дар кор нест ҳаҷим фан маяги як номой менависе охи як номи тоҷикӣ нависем то ба хафа нашем бо просто хонданаш хинак патент спордан гирем пропискаш неважния убайдло муҳибулло ака патент спор регистрация кунак бале гаштан гиред оли ягон қонун нест лекин қонунам набурмадаст самир самирҷон бозам мегӯям ки электрони почтама мемонам ёки рақамо телефон та ҳамиҷа навистан гиред ман аз амон худам занг задан гирем хубтар аст қисмат бо электрони почтаро нафаҳмидед саид регистрация продлит мекунанд баъзе ҷо мере намекунанд $1 сомонӣ ака барои ягон рӯи осон аст аслан не барои рп фақат квота мумкин аст солгаи рпро аз байн баранд ҳатто вид на житсвара электронӣ вариант мешавад сатор каримов прописка 12 тамоша метавонед патент бале метавонед ака одамо 2 сол бедокумент гаштан баъд чӣ хел мешавад абузар уша худо медонад чӣ хел мешавад агар боз доранд ихроҷ боз надоранд уш таваккалш ба худо ҷониби акаҷон пеш нависта ҷавони як ахмақ хас бачаҳоро пул наметиҳад бачаҳоро кор ҷек бек рақами нависанд аз он рақами ба пеша мерем абусаид гадоев ака пеша карантин доштум баъд карантин сарши надорам чӣ доштӣ ман регистрация метавонам кадатока дар частный хачлек абусаид гадоев метавонед ки патент гиред лекин агар ки ба шарте ки регистратсиятон вақти карантин тамом шуда бошад пеш тамом шуда бошад не саид ки мега патент атмин мекунанд кадом ахмақ аз пули да бедарди меонад вай мекардааст отказ мекардааст равшан ашвар саломат бошӣ равшан асад барори кор ҷек бек ака номерои кидачка нависам номерои бачаҳоро навис ки ман номери кидачка гирам вай кидачкаҳо занг занам аз номи ки гап мезанам чӣ мезанам мегрезад ё як чӣ теҷе рус номта метавонӣ нав карда не ки запрет дошта бошӣ не барои гражданство бефоида пул расход накарда одаи бисёр шӯҳрат нематовака патент ман ҳафтум буд прописка дар кадом числа хона бирам патенти шумо метавонед ки бо продлит чӣ кунед айсари нав бигиред барои ин фарқ надорад 11 меред 5 меред фарқш нест маҳмадали комилов ман шаҳрванд ҳамсарам чӣ хел шаҳрванди русия кунам маҳмадали комилов агар фарзандон то 18 сола бошанд метавонед ки биёрешон дароб дар гражданство метешу муддати 6 моҳ ба шаҳрвандишон метавонад дар амун шоҳрномашон печат мезананд приобрел гражданство российский баъд аз рӯи хутоне барои ки 3 сол оилатон ждат мекунад баъд аз рӯи фарзандотон метавонед ки дарав модарашон вид на житство бигирад рвпро проскочит кунад богучан я имею по виду потрясение какой потрясение я имею в виду по потрясению сколько можно написать что подобное мне очень прошу богучан который имеет государственную аккредитацию, вы должны год поработать. А если вы не гражданин России, вы не учились, вернее, не закончили российский вуз, хоть 15 лет работает, хоть 20, это не основание. Сафарали Тағой Мурод, салам я Азербайджан, сумуна надезе. Рақамотона нависед. Сафарли Меҳроб Аҳрам патент бошака регистр дар кор нест дикар Меҳроб Абдурахмонзода ки амин қонуна дароз мекарданд боз указа ҳама хату дам аст ягон қонун набромадааст лекин баъзе фемиосо муроҷиат кардем онҳо гуфтанд ки метавонед ки гардед Данил Назаров номаълум рокшунан это я салом акай карим номанам карим саломат бошед ҳамном ака одамои рафтагира равшан нашавад не ин воима аст касе нарушение дошта бошад запрет мемонад касе надошта бошад не
Шариф ҷон, ака ман вид дорам через Беларус биём мешавад. Де Шариф, шумо вид доред через Беларусия омада метавонед, лекин метавонанд ки намонанд то дуромада. Ака печати фаршӣ метавонед. Не, Маҳмадалӣ Валиев наметавонед печати фаршӣ. Оно мебинанд ки кай омадаги як база аст фидуи, унҷа мебинанд. Метавонанд делаи ҷиноятӣ кушоянд. Саид вид продлит карда мешавад. Бале, бессрочный. Ака ма дар регистрация шаҳрванд ҳастам, бояд 25 чикел кунам мегардонем. Рафта регистратсиятонро алиш кинед. Ҳатман Мустафо алиш кинед. Мансур Аҳмадов печат ҳаст, паспорт дар ҳар патент метиҳанд. Дубор печат задаги заез бидид масъала. Мансур Аҳмадов ман ҳеч читон гуфта наметонам. Агар ки унҷа копияша мегиранд, мумкин аҳамият натиҳанд. Лекин ба ҳар ҳол эҳтиёт кинед. Студия ҳаёт. Ин ҳамин дар ҳамин ҷа номеротонро нависед, ман занг задан мегирам. Вақти бекор шудем занг мезанам. Марҷон Ҷафарзода, салом алейкум. Намешавад Беларусия. Ҳозир ҳамин масъаларо ман барои ҳамин сар кардам ки бо тариқи Беларусия наёед. Омина Тоҷикистон рафтан тариқи сафорат муроҷиат кинед. Кия Мирзоев, ман Қазоқистон дарем Ӯзбекистон Тоҷикистон 15 рӯз карантин мекунам, виза макан. Кия Мирзоев, бозам мегӯям ки агар оно вобаста ки Ӯзбекистон коғази пурсад, шумо бояд ки аввал аз замон анализ ташхис гузаред, анализ пуред равед. Карантин намекунанд, ин вобаста аз замон маҳале ки шумо меравед. Ман корманди он ҷо нестам. Он вобаста ба онуст. Хуршед Абдуллоев, регистрация ба моҳи апрел бучида. Бале, гаштан гиред. Ойбек Нурмат, салом алейкум. Худора шукр. Амир Ҳамзат Бураков, ака статья 228 амнистия дорад. 228 амнистия надорад. 228 маводи мухаддир аст, амнистия надорад. Инора запрет пожизненный мезананд. 228 ба хелом маводи мухаддир аст. Убайлои гражданин ман метавонам айрувай паспорт акан. Доине додар шаҳрванд аст, ин ягон чӣ наметиҳад ба шумо. Преимущество наметиҳад Убайдулло. Салом чи. Омина ман гуфтам ку сафорат муроҷиат кинед. Акам 29 айватан мо омада роҳом акам мондум берегистрация чикор кунам. Равшан амун берегистрация гаштан гиред боз надорам полиски ихроҷ мекунанд. Теҷикаро 3 сола бу 6 сол гузашта. 3 сола буд, не ки агар шумо 3 сол ки Русия набуромада бошед, ҳатман мушкилӣ мешавад. Музика ака ман оилавати худ дар рабхат дар шароити бад қавл шумо ягон мо корманди МИДи Русия нестем. Мо корманди вай нестем. Мо ягон метавонем ки агар шумо ба мо як муроҷиати видеоӣ кинед, мо ин муроҷиат номаро через замон журналистҳо ё ки дигар нафарон ба консулгариву ба вай расонем сафорат, шояд ягон чора бинанд через МИД шуморо аз онҷа бироранд. Дигар роҳаш нест музика. Чунки вай давлате аст ки дар сатҳи ҷаҳонӣ шинохта нашудааст. Фақат Русия шинохтааст, як ду-се давлати дигар. Он дар тамоми дунё қисми Гурҷистон ҳисоб мешавад. Агар шида боша официален документ карданаш. Амир Файзалиев, не намешавад. Ҷек Бек, рақамотонро нависед, ман худам занг мезанам. Ман вид дорум, фарзанди ман ҳаминҷо Саид не ягон толк нест. Салом ака, чӣ хел бирем Тоҷикистон. Салом депор фарзандам гуфт барои Шерзод Алимов, депор дорам фарзандам гуфт барои кам кардан ба додгоҳ суд. Шариф, вид дорам через Беларусия, ман бозам мегӯям ки гарантия надорад. Омина, ман медонам очирата, ягон вай надорад, ягон роҳи дигар надорад. Унҷа ариза менависед, через сайт ё омада очират мегиред. Мардум 10 бораҳоро мераванд. Ягон ҷои кор боша ки филм кӯмак кинед, регистрация. Ифтихори Аҳмадиён, шумо ҳатман патент кинед, ҷои кор бисёр. Нависед. Макс Солимов, чӣ хел барои осониш. Аҳамад, чӣ хел ба Тоҷикистон барои осониш, як 3 моҳ мешинем ҷарои осонуш. Салом алейкум, чӣ хел саломат билет. Сулаймон Афзал, намедонам билет чанд сомон. Билет 36000 нархи давлатиш. Он тарафша намедонам рости. Мардон бардар ягон рӯз аст ки Россия омада гирад. Не, намедонам. Давлат Шарипов, гум кардӣ ба шӯъбаи полис муроҷиат кард, онҷа кор метиҳанд ҳуҷҷат менависӣ, метиҳанд коғаз меояд дар сафорат, паспорт Тоҷикистон мебиёрӣ, загран мегирӣ. Мансур Аҳмадов, шумо рақамтон пар
нависед Мансур Раҳматов. Дар ҳамин ҷо рақамотро нависед, ман занг мезанам. Салом алейкум, озир регистрация Караганда. Мир салом алейкум, озир регистрация Караганда, Кураев регистрация. Нафаҳмидам, ягон гап нафаҳмидам, ничего не понял. Дур аз ватан ҳамон ки дафтари дур аз ватан бародар гӯш кинида. Ман ба саҳорат кор надорам, бо билето кор надорам. Даҳо бор шуд ки ҷанҷол карда истодам. Ин ҳамаш бефоида. Боз ҳамун тағабозӣ, боз ҳамун черес. Барои ҳамин ман умуман ба онҳо сар кор надорам. Салом, ман кӯдак, ман кати кӯдак номафаҳмлеб. Парвиз Қаюмов, агар запрет дошта бошед, вақт чор нашида боша, иваз накунед, боз доран, ихроҷ мекунанд. Ва алейкум ассалом, Исфараи Бостони. Салом, ака автобус рафтан даъват кардан ягон боша. Ҳақиқат талхас нест. Агар според якта боша дар муддати 1 сол ёки 2 сета дар чин намешавад. Ягон проблема нест. Ман иваз кардан 6 сол гузаштам. ТЖК рус, шумо проблематон мешавад. Он ҳамаш мебурояд. Вақте РВП мегире, вид мегире, шаҳрвандӣ, онҳо мезананд, ҳамаш мебурояд, рӯ мезанад. Анкета пур мекунед, ҳамаш рӯ мезанад. Мансур Раҳматов, саломат бошед. Мо ҳамин рӯз мумкан ҳамин папои худмон гардем, мо безор аз ҳамон пасоливу сафириву дигару дигар. Саломат бошед Мансур. Шӯҳрат Ниматов, 36,000 нархи давлатиш. Як хел вақт 32-33,000 меган. Спасибо. Фарҳод Наимов, видеорум официален код чихел паспорт. Фарҳод Наимов, 3 роҳ доред. Переселение, ЗАГС, носитель русского языка. Чибак барои занҳо бечора билет мегирӣ мумкин. Ман винариса чӣ бояд кард ки зану фарзандам эврик винариса гирифтан медодӣ, фарзандота сразу медоданд, яке занат общий квота хати. Парвиз Мешанов, гирум пешинам бирам Россия. Парвиз Қаюмов, боз гуфта дидам ки ҳар чӣ мешавад, лекин агар ки фаҳманд мегардонанд. охи Макс олим ашиштана пашам зада бошад, чӣ кор кунем? Ин охи аз ман мисол намешавад, аз ман вобастагӣ медошт, ман мегуфтам ҳама равед. Октябр чартер ҳозир чартер ресот то 1 октябр муайян ҳастанд, баъди ин дертар маълум мешавад. аз Русия Европа рафта Баҳодур, агар ки шумо да виза битиҳанд, барои чӣ намешавад? Парвиз Қаюмов, бозам гуфта дидам ки проблема шояд шавад. Ман 100% гуфта наметавонам ки онҳо маълум мекунанд ки шумо иваз кардед накардед. Абдулло, ман 3 штраф дадам, полиция ман гуфтам ки неки ман ягон бор отделение набуда, пиша ман метавонам паин. Абдулло нест, 3 ҷарима запрет дошта бошед, дар вақти патент шуморо отказ мекунанд. Вай шарт бурдани шумо нест. Вай агар мошин шофёр бошед, нарушение кунед ёки бепатент гашта бошед зиёда аз 280 рӯз. Шерзод Азимов, ман депутат фарзандам барои Шерзод, ман болотар гуфтам алкай ки ба додгоҳ муроҷиат кунед, ё худатон ё ки адвокат гиред. Рақами телефон нависед, боз беҳтар мефаҳмонам. Шароб роҳо бузунем, ман дар Туристон падарам, ҳоло ман метавонам паспорт. Пароб ТВ, агар шумо ки то 18 сола бошед, бале, агар ки набошед, в общем порядке метавонед биёед вид на жительство гиред дар Русия. Аввал вид бе РВП. Зафар, салом алейкум. Омина, ман ҳечи гуфта наметавонам. Ман корманди сафорат нестам. Худора шукр, намедонам буд мешавад, намешавад. Ансори Мирзо, салом алейкум. Ака як шогирд мегирад. Забир Анварович, хай шумо да чӣ мешавад? шумо вай оиликтон бошад, вай ба ин чӣ кор дорад? Не ки баъзе пулис ҳам бад метавонад ки дум гирад ки ин надорин, вай надори гуфта. Худатонро хушрӯ нишон. Охе ҳаром хушрӯ нишон додани ман чӣ дар кор? Ин ашид. Ака ман метавонам ҳомидамид кати бачам ёрма туристон бачам наҷисон кати. Ака ман метавонам зан кати бачам ёрма туристон бачам наҷисон. Шумо вид на жительство не шаҳрванд, агар шаҳрванд бошед баъд метавонед биёянд даъват кунанд. Амрулло Назаров ҳоли квота байна рафтааст, гап дар масъалаи рафтан шад.
комили маҳмадӣ бо рп мешавад агар ки билет фурӯшанд агар ки фурӯшанд инҷо сар медиҳанд. Ассалому Каримҷон Екатерин Муҳриддин Исмоил Пригосия. Валик салом Муҳриддин Исмоилов. Я только позавчера из Екатеринбурга прилетел. Целую неделю был там. Рахмат. Обязательно, если буду, обязательно скажу. Я вот буквально вчера прилетел. Я жил рядом с этим торговым центром. Огромный там один такой. Вот. Саломат бошен. Чорибой Мирзаев, Кори Мочиши. Чорибой Мирзаев, Саломат Чихлига. Чорибой Мирзаев, рақам телефонтан навис ки ман кадом кора дар назар дорам. Ман 150-60 кор дорам варка. Меган ки Россия гранатишн ба филм намехоҳад фили халқ кунед. Макс Олимов акин аз ман на рости намедонам. Ин аз ҳамон ҳукумат дором пурсидан дар кор. Ма вид дорум Фарҳод Наимов мешавад. Фарҳод Наимов мешавад. Салом алейкум акасо сушта будем говорим ки асоши нест. Ягон не Абдурахмон Яқубов надоред. Салом агар сестра душаник споршинчи Оминаҷон Нуралиев фар надорад спори наспори маҳкам мешавад. Качома хатия духтар меня муршид мода Москва вообще депорт невозможно. Фамо запрет гирифтен. Салом можете Эльзарбек Нарби ваш номер сами запишите сюда, я позвоню по мере возможности. Мурод меган то есть он брай визитан. Агар нарушение надошта боши не, агар дошта боши маҳкам мекунам. Меҳрон салом акаҷон оила фану чихел бурам ба Россия. Шаҳрванд то Русия бошед агар Меҳрон через госуслуги нависед муроҷиатнома иҷозат додан мебиёред. Дима бале рафтае судам. Ромчуд рафт салом ака ман паспортумро чихел бастан кардам. Милиса равед ариза нависед ҳуҷҷат метиҳанд меред паспорт Тоҷикистон консулгарӣ паспорт тоҷикиро пешниҳод мениҳед загран мегиред. Салом алейкум дар дигар шаҳр чихел номнавис кунем посольство. Агар наздиктон консулгарӣ бошад унҷо муроҷиат набошад сайти посольства дароед. Нависед посольство Республики Таҷикистон ВРФ в России тамом мебурояд амҷо дуроед. Абдулло чихел проверка выезд маҳкам ислими посредникове ки ҳуҷҷат мекунанд уно проверка карда метавонанд вале пул қатъӣ. Ё ки худтон мери ариза менависед дар ФМС неки агар маҳкам бошад сразу гирифта мебаранд. Сафар раҳмат калом Макс Олимов раҳмат ҳами ҷоем. Салом алейкум бачак ФМС рафтед эса накардан чихел ҳичи не бачак саргардон бо ҳам саргардон гаштан мегирӣ то 15 декабр шӯхӣ менем бо хафа наша ҳичи гап надорад гаштан гиред. Маҳмадҷон Бердиев венже чӣ қадар метавонам продлит кунам пешаки венже пожизненный продлит карда метавонӣ айсари нав мегирӣ без срок мешавад пожизненный. Хушдил салом ва алейкум салом ака кадом регистрация ман 049 тамом шуд бук гуфтам ки запрет дори айси яким 02 сол шудам шофёр кор мекунам дар вақти ман бале аз 31-03 ва ино метавонанд монанд чунки 2 сол шофёр кор карда бошад ям нарушение дошта бошед метавонанд монда иҷоза доранд. Метавонед судбозӣ кунед ҳозираш дар ин вақти пандемия мегиранд снимат мекунанд сараёно бо мемонанд запрет. Неъмат Ғафурӣ ба радио эълон рафтааст ки кушода мешавад номаълум аст. Саломат бошен. ин бои се блогери ютуби ҳамин бои кибдас нафаҳмидам. Фирӯз Ҷумаев саломат бошед. Салом бародар ман патент дорам метавонам берегистрация. Бале Домло Абдураҳим метавонем. Шӯҳрат Наимов саломат бошед. ин ҳам саволо бисёре ки бовар ки успеҳ накардам баъд як хелеш мегӯяд ки савол ман ҷавоб надод на хел як хел савол ба ҳамин 10 та як ҷавоб ба 10 савола бас аст инак неки мардуми мо чӣ хеле бояд ки дар ба номаш бигӯем. охи акаҷон ҳама мегӯянд уҷонара кор ох агар ки гӯш кунеда як кор мегӯянд ҳозир шумо Омина апаи хоҳаред охи чӣ хел уҷа вақте ки ҳамуҷа ҷои кор ҳалкунӣ бошад чӣ хел нар хай дар хона шишти ягон кас корта буд мекунад ягон аз ба ҷои шумо рафта буд мекунад кортуна истрада поставить карту Қорибой Мирзоев фаҳмидам ҳамра як каса гуфтем ки биёяд Қорибой Мирзоев гуфтем ки биёяд ман участковиро як
وای کنیم پولی وای تین دیگه همین قطعی خب کردن. زخار حسین سلام اکنون شد رجیستراس چی شد؟ رجیستراس از گشتن گیرید. Вячеслав Палай, как узнать гражданство, идут или нет, я уже сдал. Вячеслав Пахали, надо ждать 4-6 месяцев, сейчас 4 там было, сейчас до 6 месяцев надо по просьбе Федеральной службы безопасности до 6 месяцев. Узнавать надо зайти на сайт МВД, там УВМ есть, туда зайдешь, готовность паспорта, да, там и увидишь, если вышел, она есть. Фарход Тоиров, шоед кшо я на октябрь, но малум, Алишер Салом. 00 акаман мой регистрация патент мой декабр ба ҳамин регистрация бале метавонед то 15 декабр метавонед спорида сарина исфараи бостонӣ ба кадом савол ҷавоб надодам вроде ман ҷавоб додагӣ будам гӯш накарде ҷавоб додагим салом алейкум ака ҳамин бачаи ҳамсинфу чӣ шид ҷияни фирӯз шодмон ислом ака ҳамин бачаи ҳамсинфу чӣ шид ҷияни фирӯз ҷияни фирӯз кадом фирӯза дар назар дошта бошад ҳам бачаи ҳамсинф бачаи ҳамсинф шодмон исломов кадом ҳамсинф ман дар назар дорем кавози хонаро дикор оминаҷон нуралиев боз мегӯям ки агар ҷарима надошта боши нарушение мамна мекунам сароб тв номаълум аз якум шудан нав бизнесе ёфтагани мардум билети гуфтаи худам 10,000 12,000 36,000 фуртаи сӯгам бо ай болош пул кор менан худ фикр кунед ки ино ин бизнеса метиҳан озяи даст савол ҷавоб самака дар европа се нарушение ки дар инҷи савол ҷавоб метавонанд отказ кунанд метавонанд ин 50 да 50 аст според ба ҳар ҳол дар европа беҳтараш според Захар Хусейн регистрация ҳичи номаълум Ҷамол 4 сол шид без документ гаштан Ҷамол неки ин лотарея ход бахтон хандад ё не як хел одам 10 сол мегардад ҳичи намегӯяд як хел одам бечора як рӯз дер мекунад запрет мезананд умед ака чорум пеш ака за паспорт то ҳол надостанед кардан акор чи умед наимов паспорт тоҷикистона гиред сафорат равед консулгарӣ некай консулгарӣ мегӯянд ки аввал пулис равед Саид Раҳмат салом запита мекушанд не Артём Валиев фақат салом ахиром патент 5 спортим срок что дикар сухта Артём Валиев сухтаги патенту бекор шудааст аскарали баҳрови дору метавонам ай тоҷикистон раст бале метавонед бачаи саргардон худоан метавонад раҳмат калон саломат бошед макс ҳамин шукам ғавсо беинсоф пули ҳақ намегиранд дувайно қимат мегиранд мо айвада иншоалло талаб кунед ҳақтон ин ҳаққи ҳалолии шумо аст метавонед не ки вақте ки пула дувайно додед инам аз тарафи шумо гуноҳ ки шумо нисбати ба дигарон зулме ин зулм мешавад нисбат ба дигарон нафароне ки қадар пул надоранд ки ватан раванд вақте ки як кас 5000 зиёд метиҳад яки дигар мегӯяд 10 та метиҳем дигараш 15 та ин зулм нисбати дигар бародарону хоҳарон мешавад чорибой мезанем чӣ кор кунам мешавам чорибой мирзоев рақамта нависед амҷа ман худам занг мезанам айза арзуманд як сол шид патент тамом шуд айсар кун мешад чай хазан моҳи май тамом шуд бале метавонед муроҷиат кунед метиҳанд блок депорто ҳеч ҳамон хел местанд абубакр хоҷоев фақат ҳамрӯз нелегал гашта метавонам патент агар ки то 15 сентябр регистрация доштиҳо метавонед макс олимов зинда бошед саломат бошед аскарали ҷавоб додум ансор мега чиз бе омода истудан бо паспорту ансор комилов ман аз аввал ҳамин барои чиз сар кардам имрӯз мода 12 нафар муроҷиат карданд 2000 ҷавоб карданд беларусия гармоният шуд делаи ҷиноятӣ кушоданӣ буданд бо ба як азоб боз ҷамъияти ҳамон наздики ҳамҷояра вай кардан мардума хуш илтимос кардан онора дела накушодан қафоноӣ гардонданд шодмон исми бачаи гумшудагӣ ай краснояр фаҳмо фирӯз равшан ҷияниам не дигар ягон гап хабар нест ягон гап назадан тағоишам дигар суроғ накард ин бачаҳои дар иҷа будагира ман суроғ кардам оно гуфтанд ки пеши мо омадагӣ нестай лутфулло гулов бале гузарондам касала хатарнок аст ҳозир асари навина дина маскав ҳамон ба қисми пешинаш гастааст касалӣ зиёд шудааст эҳтиёт кунед ака нежинати дар кора чӣ хел гирим справкаи пасо мир музика нежинати аз вазорати адлияи тоҷикистон мегирем минюси тоҷикистон артём вали раҳмат права чӣ хел гирем права марҳамат дар москав бошед
ҳаст ҷои хондан рақам 1 аст, номер 1 навистагиай, директорш тоҷик аст, лекин як шарт дорад, то ёд нагирӣ иҷозат наметиҳад ки рафта дар гаи экзамен спори 25000 ба фикра нархи давлатиш. Автошкола рақам 1, автошкола номер 1 зане чандта филиал дорад, роҳбараш як бародари тоҷик аст, як мардаки тоҷик. исфараи бостонӣ бо пропускат кардеда каҷон бордем. Исфараи бостонӣ, ман дар инҷа садҳо савол менависам. Ман намедонам чира шумо дар назар доред. Ман дар як саволи шумо ҷавоб додам. Намедонам гӯш кардед накардед, ман намедонам. Маҳмадҷон Бердиев, венжерем як мондааст. Чхел як. Венжера 6 моҳ мондагӣ да бояд спорӣ барои иваз карден. Ё 2 моҳ, ҳадди ақал 2 моҳ. Як сол монда бошад, агар солро дар назар дошта, метавонӣ ҳозир авӣ. Ман граждан чхел номнавис кунам посольство ба аз дигар шаҳр. Шаҳрвандони Россия ба Тоҷикистон рафтан дар охир мераванд. Аслан шаҳрвандони Тоҷикистонро мебаранд. Макс шуморо бениҳоят хидмат мекунем. Саломат бошед Макс Олимов. 3 бор патент кардам, 4 бор дар мегат запрет чхел. Дилшод Қодиралиев, барои чӣ шуморо запрет доред вақте ки 3 бор патент доред? Неоз регистратсиятон нест ё ки шофёри ҷаримату кардагиянд? Мир музика, ман гуфтам ку нижнати аз Минюс Тоҷикистон. Некрус теҷе меша регистратсия накард? Бале мешавад. Муҳаммад Ҳомидов салом тавзеҳ. Ҳо Муҳаммадҷон хубӣ, назди ченҷи хонагиҳо хубанд. Навбод даҷошай. Солим через Киргизистон мардум меамиранд. Билет через Киргизистон омада метавонанд фақат вид дошта бошанд. Ё РВП ё шаҳрвандӣ. Надошта бошанд намешавад. БМВ номаълум. Мир музика аз сафорат метиҳанд, агар фальшивӣ бирояд, баъд аз ҳама ҳуҷҷатотон мемонед. Салом акад, ҳозир омода мешавад? Не, намешавад. Вале мегӯяд полисия мегӯяд ки Умед Наимов, аризаро дар шуъбаи полис менависед, дар ҳамонҷо шуморо як коғаз метиҳанд, кус ном дорад. Ҳамонро мегиред меёред сафорат, оно метиҳанд. Тоҷдин Саидмуродов, Алишер номаълум раҳокамӣ. Тоҷдин Саидмуродов документ запрет то кай метавонад шофёр кунад? Запрет дошта бошӣ муман мумкин нест кор кунед. Фирӯза Жабор регистратсия ман 16 сентябр бояд чи? Ҳичи ҳозир номаълум. Гаштан гиред. БМВ саломат бошед. Мустафо салома патент спордагӣ штрафҳо доштан спордагим да ягон проблема намешавад. Оно мебинанд метавонанд тиянд, метавонанд натиянд. Дилшод Раимқулов через Беларусия наёед. Запрет мемонанд ё ҷарима мекунанд ё делаи ҷиноятӣ мекушанд. Ҳамин рӯз 12 нафарро бо муддати 6 соат бо як ҳоле гардондем, ҳамун ҷарима накунанд 2000 ҷарима кардан Беларусия гардонданд. боқӣ саломат бошед. Касе ки чӣ саволе дорад бо ҳадди имкон боз ҷавоб медиҳам. ҳамоне ки саволое ки шахсӣ доред, фақат барои билет нагӯед, барои ки билет ягон чи ёрдам кардан наметавонам. Агар ки ягон қонунвайронкунӣ дигар чиз бошад, метавонед муроҷиат кунед. дар ин ҷо рақамҳои шахситонро нависед, бо ҳадди имкон занг мезанам. Акад гражданин падар метавонад Убайдуллои моҳи акад додарам гражданин. Падартон метавонад ки вид на жительство гирад Убайдуллои моҳи було. Лекин бояд ҳаминҷа бошад. Посол чанд рӯз Аҳмад Эргашев намедонам. Мир музика я савол дига. Ҳамин справкаро гирифта намешавад через факс. Мешавад самолёт мардум омада истодаанд ку через ягон кас тиянд меёрад Мир музика. Ёсинҷон касе Тоҷикистон омада мехоҳад через Дубай мешиде бачо. Ёсинҷон Тоҷиев, агар аз Дубай меои, аз гиҷое меои, гуфта худам тоҷикӣ бигем, ай қаврорам биёен, агар ки паспорт тоҷикӣ дошта бошед, дар Русия род наметиҳанд. Саломат бошед. Боқӣ барори кор боз як бор дигар мегӯям ки бо воситаи Беларусия мардум Туркия, Беларусия, Дубай ҳаракат накунед омадан, чунки метавонанд ки шуморо запрет зананд. Агар через Минск гузаред, делаи ҷиноятӣ мекушоянд. Агар бо роҳҳои ба ҷоӣ ҳам дароед, ҷо дела метавонанд кушоданд. Макс Олимов ака ҳаминҷа замин харид паспорт. Не, хона, замин ин ягон барои гирифтани шаҳрвандӣ ё РВП ягон фоида, ягон вай надорад. боқӣ саломат бошед. дар паноҳи худо илтимос эҳтиёт кунед ки касалии коронавирус аз сари нав авҷ гирифтааст. аллакай дирӯз дар Москва ба ҳамун ҳолати аввалае ки пандемия ки хеле боло шуда буд, ба ҳамун ҳолат баргаштааст. шумо чанд сол пеш доим
چرا بارون میگرفته حوزی چی بس زهیر میرزاєв از اون زپیسو من هزارها دارم که در هیچ جا نموندم اونو حاضر در همین وقت مثال کی خواهم مونده میتونم اون پرابلم نیست یک قسمی زیاد گفتن که این کس با پلیس جنگ میکند به خاطر پول کردن در یوتیوب با میلیسا جنگ میکند در یوتیوب میموند که یک خنده آور است یگان آدمی هوشیار ساق با پلیس جنگ نمیکند که برای 5 یوتیوب میتید و نمیتید جنگ جنجال کنند. بازم میگم که این کانال یوتیوب ما رو یک برادر ازبک تیموس کار شده است همش در دست اون است. من حتی از این کانال هم یک چینی قوق هم نگرفتم تو سلطان ابرارов указ продление نکردن ولی مکسون در شهر پیرم دمی بسیار شده فرهاد اثر فقط پاتنت لکس продлить کرده میشه پاتنت اثر نو گیرید. سلام علیکم برای لیف پرو نت من همین کاری که پولاکی است مثال برای گرفتن پاتنت رجیستراسیا RVP вид на жительство права من با این کارو سر کار ندارم برادران. سلامت باشین باقی سلامت باشین در پناه خدا.